мавсими трансферӣ одатан давраи пурташвиш барои дастаҳо ва футболбозон аст ва имсол низ чунин мешавад. Беҳтарин дастаҳои Аврупо то имрӯз трансферҳои бузурге анҷом доданд. Ливерпул Флориан Вирцро харид, Манчестер Юнайтед Матеус Куньяро, Реал Мадрид Трендро, Челси Лиам Делапро ва рӯйхат идома дорад. аммо дар ҳоле ки баъзе дастаҳо ба ситораҳо хушомадед мегӯянд, ҳамзамон кӯшиш доранд ки аз баъзеи дигарон халосӣ ёбанд ва имрӯз мо маҳз дар бораи ҳамин гурӯҳи дуюм суҳбат мекунем. футболбозоне ки бо зурӣ ё рӯйпӯшона аз дастаҳояшон пеш карда мешаванд. абардастаҳои аврупоӣ ба таври ҳангомавор дар марҳилаи яккашниҳоии ҷоми ҷаҳонии бошгоҳӣ шикаст хӯрда истоданд. имшаб бошад Реал Мадрид бо Ювентус рӯбарӯ мешавад ва яке аз ин дастаҳо низ тарки мусобиқа хоҳад кард. ба ҳамин хотир пешгӯии худро дар ин бозӣ бо 1x анҷом диҳед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки тачфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотои лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. оғоз мекунем аз Маркус Решфорд. дар тӯли як сол маълум буд ки Манчестер Юнайтед кӯшиш дорад ки ӯро фурӯшад. ӯ яке аз бозингарони бисёр истеъдодманд аст ки аз академияи худи даста баромадааст, аммо ҳунари Решфорд дар 2 соли охир хело поин рафт ва сабаби аслии фишори клуб барои фурӯхтани ӯ маоши хело баландаш аст. Решфорд дар як ҳафта 300 000 фунт мегирад ва бо фурӯши ӯ клуб метавонад то 16 миллион фунт дар як сол захира кунад. Ҷим Ратклифф аллакай чанд иқдоми сарфакорона гирифтааст. хӯроки ройгони кормандонро барҳам дода шартномаи фахрии Фергюсонро қатъ кард. ҳамин тавр аз Решфорд халос шудан ҳам як қарори иқтисодист. аммо ҳолати Алехандро Гарначо дигар аст. вай ҳамагӣ 50 000 фунт дар як ҳафта мегирад, яъне инҷо сабаби молиявӣ нест. сабаб дар он аст ки мураббии дигар ба ӯ эътимод надорад. пас аз бохт дар финали Лигаи Аврупо ба Тоттенхэм, Мюни Гарначо ва Рубен Аморим низоъ сар зад. мураббӣ дар назди тамоми даста ба ӯ гуфтааст ки дуо кунад то клубе пайдо шавад ки ӯро бигирад. паём равшан аст. ҳолати Ҷек Грилиш бошад боз ҳам ошкортар аст. ӯ гаронтарин футболбози таърихи Британия аст, вале ба назар мерасад ки дигар дар нақшаҳои мураббӣ нест. ҷойгузинҳояш аллакай харида шуданд. ӯ аз рӯйхати ҷоми ҷаҳонии клубҳо ҳам хориҷ шуд. паём ин аст ки ту дигар дар кор нестӣ. пас аз як мавсими номуваффақ Пеп Гвардиола тағйироти ҷиддӣ ворид мекунад ва Грилиш ки солҳои охир заиф бозӣ мекард, табиист ки дар рӯйхати фурӯш аст, аммо ӯ танҳо нест. шумо медонед ки боз кадом бозингари Манчестер Сити аз даста ронда мешавад? номашро дар комментария нависед ва баъдан мебинем ки дуруст гуфтед ё ин ки не. Жоао Феликс боз як мисол аст. Челси ӯро соли гузашта бо 52 миллион евро харидорӣ кард ва зуд аз ӯ хаста шуд. ӯро ба Милан ба иҷора доданд, вале клуби итолиёвӣ ӯро нигоҳ доштан нахост. Феликс пас аз иҷора ба Челси баргашт, вале аз рӯйхати ҷоми ҷаҳонии клубҳо хориҷ шуд, яъне ӯ низ дигар дар кор нест. сабаб чист? осон. ӯ кофӣ хуб бозӣ намекунад. дар 3 соли охир ӯ дар Челси, Барселона, Атлетико ва Милан бозӣ кард, вале ҳеҷ кадом намехостанд ки ӯро нигоҳ доранд. шояд мушкил дар худаш бошад? гап дар бораи Барселона ки рафт, онҳо низ кӯшиш доранд Тер Штегенро аз даста берун кунанд. Барса як дарвозабони ҷавон Жуан Гарсияро харид ва ҳамзамон шартномаи 6 нилро дароз карданд, яъне паём ба Тер Штеген равшан аст. ӯ капитани клуб аст ва боз 3 сол шартнома дорад, аммо даста бояд бозингаронро фурӯшад то ҷой барои харидҳои нав шавад ва Тер Штеген яке аз аввалинҳоест ки метавонад фурӯхта шавад. гапсари капитанҳо ки рафт, боз як номи дигар аз Манчестер Сити, Кайл Уокер. ӯ дар оғози мавсим капитан буд, вале аллакай ду ҷойгузин дорад. ӯро ба Милан иҷора доданд ва ин тобистон бешак фурӯхта мешавад. маълум аст ки бо мураббӣ ва мухлисон низ мушкил дорад, барои ҳамин рафтанаш қарори қатъист. аммо дар муқоиса ба ӯ ҳолати Андреас Кристенсен дилхароштар аст. ӯ бозингари олӣ ва дӯстдоштаи мухлисон мебошад, вале клуб нияти фурӯхтанашро дорад. сабабаш захмҳо ва ҳам доштани ҳимоятгарони зиёд аст. Кубарси ва Кунде дахлнопазиранд. Араухоро Флик дӯст медорад ва аз ҳама бештар маблағро Кристенсен меорад. аз ҳамин сабаб ҳам ӯро интихоб карданд. боз кадом бозингарони дар чунин ҳолат бударо шумо медонед? ҳатман дар комментария навишта наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.